Салому алайкум, бародарони азиз, ҷон, хуш омадед ба канали ма, Баҳром Медиа Официал, яъне ба канали бозии 500 рубла. Ҳазор раҳмат барои дастгирӣ, барои поддержка. Чӣ хеле ки медонед, шоуҷоиза ята Кия 2022, ята дига Кемри 6, ята Кемри 6. Ҳама мардум ки ака, чира, барои чӣ гап зада будем? Барои Range Rover. Ҳама навис ки ака, билета зиёд накар, ҳама 100%. Ҳамин чӣ хеле ҳаста, беста 50 половина, 50% Кемри 6 дар Москва, там 50% половина дар Тоҷикистон. Тан Кемри 6 Тоҷикистон нишон будед. Ина, бародари азиз, Кемри 6 Тоҷикистон. Ин свет, ака, ки медонед, свети ай ҳама қиматай. Дим шоуҷоизаш Кия К5 2022. Ана, бародари азиз, якта мошин дар Тоҷикистон гуфтагем, пага видеошам мебурорум. Ҳазор раҳмати калон. Нархи билет 500 рубл. 50 та айфон монда будум, 25 та айфонш мондагия. Кадом метавонад, номеро поёнда, чорта, панҷта, ягай ба номи як духтарак мебурам, масалан, бо занг занем, пурсем, ба билета харидорӣ кунем. Ҳазор ҳазорон бо раҳмати калон. Рӯзи 15-ум, чӣ хеле мо гуфтем, финалай, пага 15-ям. Агар билет шумучам мезгарам, буд нашим, масалан, чор панҷ дигар добавка мекунем, ба хотире ки то билет шумуд нашам, бозиша намезгаронам. Ҳазор раҳмат. Ана, 50%-е ки буд, билет гирифтем, Кемри шаши Тоҷикистон бинависем номи билета, ки шуто ман будонам, Кемри шаша зади, ай Тоҷикистон битумад. Кадоме ки Россия, Кемри шаш Москва бинависа. Дар ҷои Кия Оптима, мақсад ки пул буфорад, пули Кия Оптима, Кия К5 2022. Ҳазор раҳмати калон. Баъди гапзани кулача видеош мебуроя. Ман ҳама хоҳиш мекунем, як дастгирӣ дига смело. Ина, шоҳида Кемри шаш хари, Кемри панҷи голубай, панҷи тозай, пули фулайра, мақсад, 32 000 доллар. Ина буфорад, дар ҷои чӣ метавон? Кия К5. Барои ҳамун, бародари азиз, мақсад, смело медоне ки чизе ки ман гуфтум, метавон. Барои ҳамун ҳазор раҳмат барои дастгирӣ, барои поддержка. Ҳама касе бо лайк мезанем. Худованд нигаҳбон. Баъди гапзани кулача видеош меброя, метавонед ҳамаи мошина тамошо кунед. Худованд нигаҳбон.